салом алейкум бародарони азиз. камазое ки тоҷикистон бор мебарам аз Россия, аз шаҳри Екатеринбург. мо худи ҳозир дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. Адрес Таганский ряд, Аллаховский 22А. воз ина мошинҳо бародаро, ина худо насиб кунад фура 1-2 рӯз баъд мебаромадагӣ. салом алейкум бародарон. мо аз Федератсияи Россия, аз шаҳри Екатеринбург, Тоҷикистон бор мебарем. ина худи ҳозир фураро пур кардагием, ҳамин шаб мебирояд. насиб карда бошад худованд, ҳамин шаб мебирояд. ина ишамни иншоллоҳ қариб мондагиай, мумкин ба наздикӣ бибирояд. ина номерои телефон, адресҳо, ноҳияҳое ки нестанд, метавонанд ки душанбе қирғантепа омада борашонро роӣ кунанд. тоҷикистон аз душанбе қирғантепа гиранд. хуҷанд, душанбе, қирғантепа, қубодиён, шаҳритӯс ҳатман мошин меравад. ноҳияҳое ки ғарму кӯлобу дигарош метавонанд ки ба душанбе ё қирғонтепа омада гиранд борашонро. марҳамат, мо дар хизмати шумоем бародарон. адреси мо Екатеринбург, шаҳри Екатеринбург, Таганский ряд, Аллаховский 22А адрес. ин фурое ки мерафтагиё. ина бародарон, фураро бор задагием. иншаллоҳ ҳамин шаб сафар мекунад тоҷикистон аз шаҳри Екатеринбург.